якум савол ин ки ман як шайхи арабро харида пулиш гӯш кардам ки бо Қуръон қасам хӯрданро иҷозат додааст, чунки мегӯяд ин каломи Аллоҳ ҳаст ва каломи Аллоҳ ин сифати Аллоҳ мебошад ва барои ҳамин иҷозат додааст. оё ин дуруст аст ё не ки ба Қуръон қасам хӯрем? бале, агар бо Қуръон қасам хӯрад, қасамаш мунъақид мешавад, яъне қасамаш воқеъ мешавад. Агар касе ба Қуръон қасам хӯрд, бале, ӯ ба сифати Аллоҳ таоло қасам хӯрдааст. лекин Абдуллоҳ ибни Масъуд мегуфтанд ки касе ба Қуръон қасам хӯраду сипас қасамаша ҳонис шавад, қасамаша шиканад, ба адади ҳарфош каффора медиҳад гуфтанд. бисёр вазнин мефурод. ба адади ҳарфҳояш каффора медиҳад. бинобарин беҳтарин қасам агар зарурат шавад ба номи Аллоҳ, валлоҳи ё таллоҳи ё биллаҳи қасам хӯрда мешавад. ё ба баъзе сифатҳои Аллоҳ таоло, валлази ла илаҳа ғайру, қасам ба он зоте ки ғайри ӯ дигар маъбуди барҳақ нест. қасам ба он зоте ки ҷони ман дар дасти ӯст. яъне ин сифатҳои Аллоҳ таоло аст. дуруст аст ин хел қасам хӯрдан, лекин ба ҳар ҳол ба Қуръон қасам хӯрдан қасамаш воқеъ мешавад, лекин биноан ба фатвои ибни Масъуд каффораш бад вазнин аст. қасам ки хӯрд, қасами рост хӯрад. Фаҳмо. Бар дурӯғ қасам нахӯрад.